ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем аутизм, рушди барвақтӣ унвон гирифтааст. Инак аутизм худаш чи аст ва чаро имрӯз аутистон зиёд шуда истодаанд? Оё ин беморӣ аст? роҳҳои муолиҷаи худро дорад? Барои ин ва дигар саволҳоро мо ҷавобашро ҷустан аввал бояд навори барномаро тамошо кунем, сипас суҳбат мекунем. марҳамат, таваҷҷӯҳи худро ба экран равона намоед. дар вилояти Суғд шумораи кӯдаконе ки аутизм доранд зиёд гардидааст. Ин маълумоти ғайрирасмӣ мебошад. Аутизм беморӣ нест, балки вайрон гардидани фаъолияти яке аз системаи асаб дар шахс мебошад. Аз рӯи таҳлили мутахассисон бештари кӯдакону наврасони аутист эҳсосот ва имову ишораро дарк карда наметавонанд. ҳатто дар баъзе ҳолатҳо амалу ҳаракатҳои онҳо маъно надорад. Маҳина Бурҳонова, педагог, равоншиноси маркази нейрореабилитатсии Томатис Хуҷанд мегӯяд, ки то рафт шумораи чунин нафарон аз ҳисоби кӯдакону наврасон меафзояд. Есть разные виды степени аутизма, но минимум мы можем диагностировать детей, когда ему исполнится года 2, года 3, 1,5 года. Это просто спектр нарушения восприятия идет. ташхиси аутистон бештари вақт дар синни аз 3 то 5 солагӣ мушоҳида карда мешавад. Дар ин синну сол аутизм агар мушоҳида гардад, онро аутизми барвақтии кӯдакӣ меноманд. Аутизм намудҳои зиёдро дорад, мегӯянд духтурон. Агар сари вақт ба мутахассисон муроҷиат намояд, эҳтимолияти шифоёбии аутистон бештар мешавад. Барои ин кӯдак бояд машғулиятҳои гуногунро гузарад. В основном мы пользуемся методом AB-терапии или же ПАП-терапии. Прикладной анализ поведения. То есть мы убираем нежелательное поведение ребенка, заменяя их на более желательное. Мы убираем тот фактор, который приводит его в такое состояние. Часто дети, поступившие нам, они нередко плачут, истерики у них. Если что-то пойдет не так, для них все это стресс. Мы соблюдаем сделать для ребенка комфортно. Но используем занятия дидактические материалы, в основном Монтессори, доска Сигана и разные мозаики, пазлы, вот такие вот. давоми 2 ҳафтаи охир 8 кӯдак маҳз бо ҳамин нишона ба маркази нейрореабилитатсии Томатис Хуҷанд муроҷиат намуданд, ки синни хурдтарини муроҷиаткунандагон 2,5 сола буда, калонтаринаш 7 сола мебошад. Ин мавзӯъ мушкилиҳои худро дорад. Аз рӯи таҳлили мутахассисони марказ, дар бештари ҳолат духтурони асабшинос бемориҳои асабониятро ба аутизм алоқаманд мекунанд. Это 3 правила, говорят, формула триада, которую мы ставим под вопрос аутизм. Это дети, которые повторяют одно и то же движение. То есть махают руками, хлопают, крутятся, вертятся. То есть однообразное поведение или однообразное какое-то действие повторяет. И это называется стереотипное поведение. Стереотипное поведение может быть еще вокальное. То есть он может издавать монотонные какие-то звуки повторяющие. Вот, это первый элемент. Второй элемент. У ребенка не по возрасту отстает задержка речи. То есть отсутствует или полная речь полностью отсутствует, или частично. Вот. И третье правило. Такие дети не смотрят в глаза. То есть избегают. Даже они смотрят, такое ощущение, как будто они смотрят сквозь вас. Да, они не смотрят, они избегают. Такое поведение очень не свойственно нашим, обычно растущим детям, которые наоборот интересуются, как, что. А эти дети, отреченные, не хотят идти на контакт. Вот этот вот момент, да, то есть отсутствие социального взаимодействия, все вот это вот 3 правила, да, ставит аутизм под вопрос. ду фарзанди Зулайхо Шарипова аутист аст. Вай барои гирифтани табобат ба ин марказ муроҷиат намуд.
фарзанди хурдиаш ки 7 сола мебошад гап зада наметавонад. баъди гирифтани табобат ки як ҳафтаро ташкил медиҳад кам кам ба сухан даромад. корҳои вай кардагиша мекардагиша даррав каданаш дар кор апаздат кадан дар кор неде даррав ҳамин гуфтми каданаш дар кор ҳамне тез ҳаракаташ давоми 8 рӯз ба ҳозир сухан ба даромад 5-6 калима гап задост бозиҳоша порядка ки кадост чизе гӯям бо вай ҳама кораша режим ба даровардост беҳбуди ҳай маркази нейрореабилитатсияи Томатис Хуҷанд дар ошёнаи сеюми маркази тиббии Синапс ҷойгир буда кӯдакони аутистро муолиҷа менамоянд. наворо тамошо кардем. ин муқаддимаи барнома буд ва мо каму беш бо ин мавзӯъ албатта ошноӣ пайдо кардем, шинос шудем, вале муфассалтар инҷо мехостам муаллима бо шумо суҳбат кунам аслан худи аутизм чист ва кӯдаки шухро гиперактивиро аз аутист чӣ хел мо фарқ кунем? аутизм худаш ягон нишона дорад? нишонаҳоро гуфтанд, вале бисёр мехостам ки боз муфассалтар ба мо нақл кунед. акун бачаи аутистам аз чашмаш нигоҳ мекунем. як чашмаш рост нигоҳ мекунад, як чашмаш бозӣ мекунад. бачаи гиперактивӣ вай любой чиз кати авора кара мумкин. 5 минут, 10 минут, 15 минут то ним соата бемалол мешинад. бачаи аутист алда кара намешад. вай ҳиче намешунавад. вернее аутисто ҳама чизи мешунавад. чӣ хел шамол мезанад, чӣ хел барг медумад, ҳама чизе мешунавад. аз бас ки ҳама чизе мешунавад, ҳамин ба сараш авора мешавад, мияш авора мешавад. барои ҳамин вай бача мехоҳад танҳо шинад. вай бача дига бача окти бозӣ намекунад. гиперактивӣ ҳама кати бозӣ мекунад, пеши ҳама ба омда мегиёнад. кӯдаки аутизм дошта гиперактивӣ ҳам мешавад? ҳа, албатта. дар навор гуфтанд ки бештари онҳо дар нутқ иллат доранд, ё гап зада наметавонанд, ё ба пуррагӣ ё каму беш дар сухан лакнат доранд. кӯдаке ки ба пуррагӣ сухан мекунад, вай ҳам аутист шуда метавонад? не. кӯдаки аутист ҳама чизе мешунаваду гапи шумоям мешунавад, аҳамият намедиҳад. ҳама чизе мешунавад, худи шум бояд мешунавад. агар калимае нашунавад, гуфтан наметавонад. пеш аз ягон калимае бача гуфтан аст, вай нағза как шунданаш дар кор. бисёри бачаҳои волидайнои пурситонагар аввало пеши сурдолог ба мебаранд. ин бача ман намешунавад. аутисто амману шумоям нағзтар мешунавад. мияш фарқ кара намед. бачи аутист касал не. мияш дигача. барои он ки қалпоқи сараш дар нимия маҳкам не. барои ҳамин вақте ки мо кор кунем, вай бача кати анамун хуҷайри мағзи сар, хуҷайри мағзи сар худ ба худ худаша маҳкам мекунад. баъд сони секси ки ин бача агар ба вақтар нағзди мо ба биёран агар барвақтар маслан дар синни чанд солагӣ ба шумо муроҷиат карданашон дар кор? инҷо гуфтанд ки 1 сола, 2 сола, 3 сола. дар синни 1.5 сола боло. аз 1.5 сола боло? 1.5 сола боло. 1.5 сола бача ё эси ё эси меша. 1.5 сола то 3 сола агар биёран бача то 3 сола мияш худи пластилин бояд. чизе ки хоҳӣ ҳамон мия кати сохта мешад. негиз баъд аз 3 сола мияш уже железобетон мешад. вай бетона шикастан дар кор. кор кара бисёртар кор мекунид. де вай бача кати. мисол пеши мо ба ҳозир аутисти 18 солаам мебиёд, 20 солаам мебиёд. ҳамаш ба мо ёрдам мекунем. ҳам то 3 солаи бевақт монди томи, аз 3 сола то 24 солаи уже пеши мо ба омда мумкин. аз бас ки то 24 солаи мии одам пур мешавад. муҳлати ислоҳи ана ҳамин кӯдакони аутист чанд муддат аст? бисёри бача ҳам то аутист нест. аслан қафо мешад.
بعد мешад ки аутизм эпилепсия эпилепсия кати ҳамин ба ина акун назди духтур барафта леченикара баъд сони назди мо ба омдан фаҳмо. Маълума шумо ҳам бевосита бо марказе ки дар онҷо фаъолият мекунед ва роҳбари онро ба ӯҳда доред, маркази манбаи мер, ин дуюм 10 сол аст ки шумо фаъолият бурда истодаед ва бо кӯдакони тамоилҳои гуногуни инкишоф сару кор мегиред, аз ҷумла аутизм, яъне аутистон низ дар марказ ҳастанд ва бештар дар синни чандсолагӣ волидайн ба шумо муроҷиат мекунанд ва он чизе ки инҷо шунидем воқеан ҳам дар таҷриба шумо ҳам мебинед? албатта чихеле ки маълима мана дар ваи сухани худшон дар бораи ҳамин аутизм маълумот доданд. Дар ҳақиқат ман ба гуфтаи маълима ҳамроҳ ҳастам. Он чӣ ки маълима гуфтанд дар ҳақиқат ҳамаш ин дуруст аст ва имрӯз кӯдаконе ки бо ташхиси аутизм ба маркази ба ташкилоти манбаи мер муроҷиат мекунанд, афсӯс ки аллакай онҳо баъд аз синни 3-4 сола муроҷиат мекунанд. Аллакай 4 сола, 5 сола, баъзан кӯдако ҳастанд ки 6 сола баъд муроҷиат мекунанд. хай бо онҳо кормандони ташкилот ки чихеле ки мо гуфтем дар онҷо кормандони соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, педагогҳо ҳузур доранд, корбарӣ мекунанд дар бо ҳар як кӯдакони аутизм инфиродӣ ва ҳам бо худи кӯдак ва бевосита барои худи модар дар хона вазифаҳо супорида мешавад ки дар хона бояд модар бо ин кӯдака чӣ хел рафтору муносибат кунад ки пешравии кӯдакро дида тавонад. Яъне ки корбарии мутахассис ҳамроҳи оила, ҳамроҳи модар хусусан ба назар гирифта мешавад ва вақте ки имрӯз мо бо кӯдакон корбарӣ мекунем, албатта натиҷа дида мешавад. Албатта натиҷаҳо дида мешавад. муддати чанд вақт бо ин гуна кӯдакон корбарӣ менамоед, ё чанд сол ё моҳ, чӣ қадар вақт лозим аст барои он ки онҳо камубеш воқеан ислоҳ шаванд? ин акнун ба ваи ҳолати кӯдак вобаста аст. Дар таҷрибаи шумо аз ҳама зиёдаш мислан аз ҳама зиёдаш ҳастанд кӯдакҳое ки 3-4 сол ҳам мебиёянд. 3-4 сол ҳам мебиёянд ва ҳастанд кӯдаконе ки масалан то 1 сола мебиёянд, аллакай беҳтар мешаванд ва онҳо ваи худашонро барои идома додани ваи чи худашон ба муассисаҳои то мактабӣ ҳам рафтаги кӯдакҳо ҳастанд. Кӯдакистонҳо ҳастанд. Дуруст, саломат бошед, ташаккур. Акнун мегуфтед ки ҳамин аутизм ин худаш як намуд ё якчанд намуд ҳаст? Чанд намуд дорад? В основном, конечно, сам аутизм – это основной фактор нарушения восприятия, нарушения состояния. Но виды, степени аутизма бывает 10. Поэтому, опираясь на это состояние ребенка, какой именно вид аутизма у него присутствует, мы можем составить план индивидуальный и реабилитировать его соответствующим образом. В нашей практике, в наш центр поступают дети атипичные с аутизмом, атипичный аутизм, органический аутизм еще поступает, и ранние детские аутисты, расстройства аутического спектра. В общем, 10 видов. Дар маҷмӯъ 10 намуд дорад. Аутизмро аз бемориҳои асаби кӯдакона чӣ хел фарқ мекунед? албатта ба мо модарон бисёртар муроҷиат мекунанд, бо шикоят. Якум аввал мегӯянд ки бо сустии нутқи кӯдак, якум мегӯянд ки кӯдаки ман вай нутқаш суз, ман 2 сола 3 сола мешавад, кӯдакам суханронӣ намекунад. Вақте ки мо муоина мекунем, аз модарон пеш аз ҳама анамнес ҷамъ мекунем ва ҳо мепурсем ки чӣ хел кӯдактон бо дигар кӯдакотон ҳамроҳ бозӣ мекунад. Кӯдаконе ки ҳам ту сустии нутқ доранд, онҳо бо ҳамроҳии дигар кӯдакон бозӣ мекунанд, дигар кӯдакон ки муошират мекунанд, фақат бо имои ишора нишон метиҳанд. Баъд мепурсем ки мулоқоти чашм ба чашм ҳастме? Яъне кӯдакони аутист онҳо мулоқоти чашм ба чашм надоранд, яъне ки ба ин хел зрительного контакта мегӯянд нест аст. Ба модарашон ягон чиз вай шуд, бо дасташон бурда ишора мекунанд, но ба чашми модар ё ба чашми вай нигоҳ намекунанд. Ин пеш аз ҳама. Сони бо овозҳои баланд ин хел кӯдакон тез асабоният мешаванд ба овозҳои баланд ва бо бозичаҳоям инҳо
як ин аз суханони модарон мисол мо мепурсем ки бо бозичаҳо масалан бо мошинча чӣ гуна бозӣ мекунанд вақте ки кӯдак ки ҳам ту сустии нутқ бозичаро мегираду ҳам ту чӣ хеле ки мошинча ҳай мекунанд кӯдак ҳай мекунад лекин кӯдакони аутист онро чағ занонда меистанд бисёртар онҳо бозичаро чағ мезанонанд боз ин хел кӯдакон ба овози баланд чӣ хеле гуфтам тез асабоният мешаванд модарон ҳаминро мо мефаҳмонем ки ба кӯдакони аутизм индивидуални табобати асабшинос лозим нест онҳоро ба марказҳое ки онҳоро омӯзонда мешавад яъне рафтори онҳоро коррексия кардан дар кор фиристода мешавад ва албатта ба модари онҳо низ омӯзонда мешавад ки бо чунин кӯдакон чӣ рафтор кунанд чӣ хеле ки муаллима гуфтанд то 2-3-4 сол ин муҳлат надорад ба модарон қариб ки тамоми умр кӯдакони худро чӣ хеле ки коррексия карда истоданашон дар кор яъне рафторашонро ислоҳ карда истоданашон дар кор инҷо дар барнома модарон иштирок мекунанд дар бораи фарзанди худатон ба мо гуфтадиед вай чӣ хел кӯдак аст чанд сола кӯдаки ман ҳоло қариб ки 7 сола мебошад лекин ҳамин симптомҳои аутизмро дар 3 солагӣ мушоҳида кардам ман худам дар бораи аутизм тамоман тасаввурот надоштам вақте ки ба марказҳои саломатӣ муроҷиат намудам онҳо баъзе худи духтурон низ маълумот надоштанд ки анакнун чунки ин беморӣ охирои сол паҳн шуд ки баъд ҳозир беморӣ нест лекин баъзе онҳо мегӯянд ки ягон хел аутизм нест якун ҳар хел диагнозҳо монданд ки ман худам ҳайрон шудам ки чунки як духтарам ҳаст 4 сола 6 синф мехонад духтари аввалам ва бо 4 забон муошират мекунад англисӣ русӣ бениҳоят дар мактаб пешрафт аст лекин ман ҳайрон шудам ки ин писарчам барои чӣ хел як мушоҳида кардам ки як гиперактивна шуд баъд як ба чашм нигоҳ намекард вақте ки муроҷиат мекунам аҳамият намедод баъд духтурон тавсия карданд ки мумкин ки симптоми аутизм бошад вақте ки бо ҳамин аутизм як логопед ба муроҷиат намудам он кас гуфтанд ки махсус боғчаҳо ҳастанд ки ҳамин бо аутизм корбарӣ мекунанд дар гуфтор маслан забонаш чӣ хел буд гап мезад фарзанди шумо не гап намезад лекин овоз ҳаст мешунавад агар вақте ки ҳамин ҷиғ мезанам ё ягон даркушода мешавад мешунавад лекин ман ҳоло ба саволи худ ҳоло ҷавоб наёфта истодам ки чаро инхелак тавр лекин ман бисёр семинарҳо иштирок мекунам гуфтанд ки аутизм ҳатто дар 7-моҳагӣ худи олимони аврупо вақте дар батни модар аст ё ин ки баъди таваллуд 7-моҳагӣ мушоҳида кардан мумкин будааст чунки ман олимо кади суҳбат намудам ки бисёр аз интернет барои ҳамин ояндаи фарзандам маводҳоро мехонам ҷустуҷӯ мекунам ки ҳаракат мекунам ки ҳамин муаммое ки дар фарзанди ман ҳаст бартараф шавад ман ҳамарӯза фаъолият мебарам худам хай омӯзгор бошамам ки лекин ҳамавақт фикрам дар фарзандатон он ки вай беҳтар шавад имрӯз аллакай ба марказ рафта истодааст ба маркази ҷамъияти ташкилоти манбаи меҳр рафта истодааст ҳамин 1 сол боз меравад аҳоли 1 соли пурра акун мешавад моҳи август худо хоҳад лекин вақте ки ба марказ рафт пас аз 2 моҳаш аллакай ман мушоҳида кардам ки аллакай ба зрительный контакт мегӯяд ба забони русӣ аллакай ба чашм нигоҳ мекунад аллакай нигоҳ мекунад вақте ки ман баъзе фармоишҳое мекунам иҷро мекардагӣ шуд мустақилона бозӣ мекардагӣ шуд муносибат бо дигар ҳамин бачаҳо муошират пайдо шуд натиҷаҳоро аллакай дида истодаед натиҷаҳои хубро мусбиро
дар як суҳбат шумо гуфтед ки имрӯз муроҷиат хеле зиёд шудааст ба маркази шумо, яъне ба шумоён муроҷиат зиёд аст. Дар як рӯз то 15 нафар ҳатто муроҷиат карда истоданд айнан бо ҳамин яъне нишонаҳои аутизм ва ин бонги хатар аст вақте зиёд аст мегӯем. Воқеан ҳам сабабро дар чӣ мебинед? Солои 70 Американда ҳамин хел гапо пайдо шуд. Бачаҳои ҳамин хел аутисто бисёр шуд. Соли 80-90 Россия ба омад. Ҳамин 80 саркара Россияда бисёр шуд аутисто. Мо ба ҳамин чиз соли 2000 омад. Ҳама падару модарои мепурсим чӣ хел дуҷон гузашт, якум 3-8 чӣ хел гузашт, касал шудидми, чӣ хел дору хӯрдидми, ҳамаша мо мепурсим. Баъд бисёри ҳамин мисол детский аутизм бошадагар ин генетический. Ин ҳамун ҳоли ягонта учёно намедонанд аз куҷо генетически ин пайдо шуд, ҳоли ишки намедонанд. Но агар ки сексикин занҳои даже моя пурсамагар занҳои дюфастон хӯрдагӣ. Бе дюфастон дуҷон шудан натонист. Вақте ки дюфастон хӯрд, дуҷон шуд, сони угрожающий шуд, бо дюфастон хӯрд. Сексикин беним якта бача аутист шуд, дуюм бача аутист шуд, сеюм бача. Ҳозир мо гинеколого кити ҳамин хел научная статья менависим, ҳамин хел гапое мебардорим. Уже бардоштагӣ Россияда ин хел гапое бардоштагӣ, Америкаам бардоштагӣ, Украинаам ҳамин хел гапоҳай. Акун Тоҷикистонам мо мебардоштагӣ ҳамин гапа ки дюфастон, прогестерон, утражистан, да? Анами хел доруҳои хӯранагар занҳое ки дуҷон шудан наметонанд, ҳамин доруи мехӯранд, дуҷон мешаванд. Бо занҳое ки угрожающий шавад, бо ҳамин хел доруҳо мехӯранд. Яъне ин таҳлилу мушоҳидаҳои шахсан худи шумоён. Шахсан ани мо аку манамин гинеколого кити аку ҳамин хел гапа мебардоштагӣ. Чизе гапа кор барои чи ҳамин хел шусто. Волидайн ба гуфтанам дар кор ки ҳозир Тоҷикистон ба аппарати нав мо овригӣ. Аппарати мумкин шундагӣ боштонагар Таматис. Худаш Таматис, Альфред Таматис духтари лор будагӣ. Вақте ки занаш ҳамин хел бача зоид и аутизм мондан, вай одам кофту ков кара анамин хел аппарат сохт. Яъне ин таҷҳизоти махсус аст. Вақте ки бисёри бачаҳои мо якум курс, дуюм курс, сеюм курса гузарадагар, баъд ҳамун коррекция кунадагар осонтар мешаду тезтар мешад. Бисёри бачаҳои мо уже мактаб рафсоз, мактаби умумӣ ба меранд. Бача солим буин, дуруст буин, бача мехонад. Ҳама бачаҳои мо алочи. Мисол манами бачаҳои рас, ин бачаҳое ки аз 2 солаш то 3 солаш родителё мефаҳманд. Ин дупа дуруст буду, ин чуба регресс соз. Гам мездагӣ бача, гам намездагӣ шудагӣ. Дупа дуруст бача авқот мехӯрдагӣ, аппетита гум карагӣ. Манами хел чизо як намуди аутизм, ин рас, ин чиза осонтар дуруст кардан бача, ёрдам кардан бача ба. И вай бачаҳои ҳамин хел бемалол мактаби умумӣ ба рафта хондан медонанд. бисёр хуб. Акнун гап дар бораи инҷо ҳомиладорӣ рафт, ин андешаи ё мушоҳидаҳои шахсан худи шумоён мутахассисон аст аз рӯи муроҷиати он занҳое ки бевосита бо анамин масъала, яъне дар кӯдаки худ ҳамин нишонаҳои аутизмро диданд, муроҷиат карданд ва ин хулосаи шумоён аст. Инҷо ман бисёр мехостам ба суҳбат пайваст шавед ва мегуфтед ки воқеан барои он зане ки ҳомиладор шудан мехоҳад ё ин ки махсусан барои он ки кӯдаки худро нигоҳ дорад дар батнаш, масалан бача партов набошад, барои вай чӣ хел муолиҷаҳо мумкин аст? Агар ҳа, кадом намуди масалан табобатро ё ҳаб ё сӯзангузарониро тавсия медиҳед ё агар не, пас барои чӣ не? занҳое ки бо мо муроҷиат мекунанд, асосан он занҳое ки дар анамнезашон бачапартои мавҷуд мебошад, пеш аз ҳомиладор шуданашон бояд
аз ташхисҳое ки бо бемории бо алоқаи ҷинсӣ мегузаранд аз онҳо бо ташхисҳо гузаранд. барое ки пеш аз ҳомиладор шудан бояд зан солим бошад, яъне ки он бемориҳое ки ҳамрадиф ҳам мебошад, мисол бемориҳои гурда, бемориҳое ки вариди ракҳо, бемории ҷоғар, бемориҳои дил, инҳоро бояд пеш аз ҳама табобат карда, пас аз ин ба зан мо бояд тавсия диҳем ки ба ҳомиладорӣ, яъне ки ба нақша гирифтани ҳомиладорӣ бояд ба нақша гиранд ва пеш аз ҳама, пеш аз 3 моҳи пеш аз ҳомиладорӣ мо бояд ба онҳо тавсияи туршии фолат, яъне фолиевая кислотае ки барои пешгирии нуқсони найчи асаби тифл таъсир мекунад, мо пешгирӣ кардан тавсия медиҳем. 3 моҳи пеш аз ҳомиладорӣ ва 3 моҳи пас аз ҳомиладорӣ бояд зани ҳомиладор ин ҳабро истеъмол намояд. мувофиқи протоколи клиникӣ мо набояд ки ягон дорворӣ барои пешгирии, яъне ки бачапартоӣ, унҷо мо тавсия нашудааст ягон дорворӣ, танҳо тавсия шудааст ки реҷаи хӯрокхӯрид, тарзи ҳаёти солим, асосан зани ҳомиладор бояд асабоният нашавад, ба хонаводаи онҳо гуфтан дар кор ки ҳомиладорӣ ин касалӣ несту, занҳои ҳомиладор онҳо баъзеҳошон гирёнчак мешаванд, баъзеҳошон асабоният мешаванд, барои он ки ванҳо дилошон безур мешавад ва барои ҳамин ҳам мо мегӯем ки ин баъд аз 3 моҳагӣ мегузарад. барои ҳамин ҳеҷ хел доруворӣ дар кор не, ҳавои тоза дар кор, сайру гашт дар ҳавои тоза и ҳаракат кардан дар кор, хоб оромии хобам бояд ки ҳамин истироҳат бояд шавад ки зина асабош ором шавад. агар зан асабоният дар зан дида шавад дар давраи ҳомиладорӣ, хуб масалан бо аутизм таваллуд кардани кӯдак ҳамин мумкин аст? аутист нею дига ҳолат мешавад, гиперактивный бача мешавад, хомӯш пӯшида мешавад, но аутизм не. акнун он дорувориҳое ки но аутизм вақти грипп шавад, агар анамук бемори грипп, албатта бо зан мебиён мегӯянд вай гӯед ман вай антибиотик хӯрдагӣ, чӣ хел антибиотик хӯрдӣ, ҳа фалончи, ҷудоям антибиотики сахт. Именно сеюм поколение, антибиотики сеюм поколение. О шумо медонистед медуҷон будагид? Ҳа, доруя ман худам намекунам, духтур навистагӣ. Инам ёки спасать мат, ёки спасать кӯдак. акнун он дорувориҳое ки инҷо гуфтанд, дуфастон гуфтед ва боз дигар намуди дорувориҳоро имрӯз ҳам тавсия дода мешавад? чӣ хел мушоҳида мекунед ё шахсан худи шумо тавсия дар медиҳед? марказҳои саломатӣ кор мекунем, мувофиқи протоколҳои клиникӣ мавҷуд мебошанд, мувофиқи он протокол мо тавсия дода наметавонем. занҳое ки бо чунин шикоят, яъне ки дардҳои миён ё дарди поёни шикам сахт доранд, мо ба таваллудхона, яъне ба беморхонаҳо бистарӣ мекунонем. мувофиқи ин протоколи мо тавсия дода наметавонем ин дорувориҳоро. бештар бо кадом ҳолат модарон фарзандони худро назди шумо меоранд? Можно на русском? Марҳамат. Агар барои шумо баёни андеша ба ин забон осон бошад, марҳамат. Я как специалист-арт-терапевт работаю с детьми, которые родители к нам привозят своих детей вот с синдромом, с диагнозом аутизм, не только с аутизмом, а работаю с помощью искусства, с творчества. Арт — это само искусство, без медикаментозное. У нас с помощью красок, с помощью глины, песка, с помощью теста. С этими методами работаем с этими детьми, убираем у них вот гиперактивность, появляется у них усидчивость, развиваем мелкую моторику, которая способствует к улучшению их речи, развитию речи. Песочная терапия у нас еще есть, пользуемся этим методом. Каждому ребенку подход индивидуальный. И с родителями тоже вот даем домашние задания, чтобы они дома тоже уделяли детям своим побольше времени, занимались, развивали своих детей. хуб инҷо гуфтанд ки кӯдаке ки аутизм дар вай дида мешавад, дар нутқаш ҳам дар бештари ҳолат иллат дорад ва бо вай мутахассиси намедонам ё дефектолог ё логопед бояд ҳамкорӣ кунад. ва ман бисёр мехостам ки ҳамин фарқи байни дефектолог ва логопед, ин ду нафар мутахассис фарқият дар чист ва бештар бо кадоме аз онҳо кӯдаке ки аутизм дораду дар нутқ иллат дорад корбарӣ мекунад?
Ну, вообще в дефектологии очень много направлений. Это и может быть дефектолог-логопед. Именно логопед занимается со здоровыми детьми, ставит звуки, а именно дефектолог работает, то есть работа дефектолога направлена уже с детьми, имеющими какие-то нарушения. Дефектолог помогает таким детям социализироваться и интегрироваться в общество. То есть помогает родителям понять своего ребенка. И также мы занимаемся вот в нашем центре с родителями, и они проходят психологическую поддержку. В первую очередь мы должны работать с ними и объяснять состояние ребенка, и потом уже, когда мы собираем все сведения о ребенке, о его развитии, мы можем корректировать и планировать его дальнейшее развитие. И поэтому дефектолог работает именно с такими детьми, которые имеют какие-то нарушения физические, психические и также нарушения речи. медонед инҷо як масъала ҳаст. дар мо дар урфият дар оилаҳои бештар ҳамин суннатии мо вақте кӯдак аз ҳад зиёд гиперактивӣ аст, вай шӯх аст, вай гапнодаро аст, вай масалан аз ҳад зиёд мехоҳад, ё вақте супориш медиҳанд, супориш аз ҷониби модар ё масалан бобо ё модар калонҳо мешавад, тамоман итоат намекунад. Ин гуна кӯдакон ҳастанд, бисёр ҳастанд. Вай дар бештари маврид калонсолони ҳамон авлод мегӯянд ки ҳеҷ гап не, вай нағз мешавад, калон шавад, нағз мешавад. Вай бародараш ҳам ҳамин хел буд. яъне аҳамият намедиҳанд. Агар масалан дар ҳамин ҳолат сари вақт назди масалан мутахассисон наоранд, ба кӯдак аҳамият надиҳанд, гӯянд ки вай раво сину солашро мегирад, калон шавад, хуб мешавад, нағз мешавад. баъд чӣ шуданаш мумкин? Дар ҳамин ҳолат ҳам ба шумоён муроҷиат мекунанд. Масалан аутизм як тараф, лекин вақте кӯдак аз ҳад зиёд масалан гапнодаро аст, тамоман ба фармону ё супоришҳои модар гӯш намекунад, кор мекунед, меоранд назди шумо? очи ман мегуфтанд ки худо раҳматӣ, вақти ман мӯем дароз буд, мӯе бурида биём агар хона ба модарам гуфтанд ина бинед мӯеша бурида омдааст. худо раҳмати очам мегуфтам замонаш бало, вақти замонаш ҳамин хел будааст. акун ҳамин гап ки ман мегуфтагӣ ки ҳозир замони мо дига шудагӣ, замоне ки падару модараш калон шудагинда, телефон набуд, планшет набуд, компютер набуд, телевизор ҳама нигоҳ намекард. ҳозир бени дуҷонак шиштаст автобусанда болои ишкамашанда телефон, бозӣ, телефон, фақат телефон. ёки бача макон дасташанда бачаш, дасти бачанда телефон модар бозӣ карисос. замони ҳозир замонаш дига шудагӣ. ҳозир доруҳо бисёр буромдагӣ. ҳозир антибиотикҳои бени чӣ хел сахт буромдагӣ. ҳозир замони мо замони технически бум мегӯем. модарам дига, дуҷониям дига гузаштост, бачаҳоям дига. ҳамин ба асараш 3 маҳагишанда, 4, ҳамана 5 маҳагишанда. агар бача чапа роста нашавад, агар давидан дар кор. духтур ба не 75 сол моя ҳамин даври советӣ ёд дод ки духтурравӣ дорухӯрӣ. ҳозир замон дига, замони техника шудагӣ. ҳозир беғарзи дору техника буромсоз. мана яке аз техникаи томатист. бо якта мо лечение мекунем, микрополяризация. ҳамун кӯдак ба саломатии кӯдак зарар намерасонад? вай бо нур вобаста кор. микрополяризация чӣ кор мекунад? мияба то ки паста как мемоним, ҳамун ток ҳуҷайраи мияи ҷошба мебиёрад. ҳозир вақти техника шудагӣ. ҳамин ба манамин даже аутистоя чӣ хел фаҳмида мумкин дору тидагар ишками аутист дар мекунад. яктам назди ман ба модаромдагӣ мегӯям ки ман духтур ба бурдам бачама
ها یک کورس لچینی کنم اگر اپیتیت بچم گشت پیش دکتر بروم اگر دکتر گفت که ها هیچی نه حاضر من دویم کورس میتیم دویم کورس لچینی تیان اگر بچه من خراب شد تماما هیچی نمیخوردگی شد به غرضی نون آخریت نون بوده سیوم بار بردم همون دکتر با وای دکتر با گفتم دکتر این بچم هیچی افخوت نخورد ساد دکتر گفت که هیچی سیوم کورس لچینی میتیم من گفتم اکو سیوم بار لچینی گرفتی تا میونه نه اکو آدمو گفتم پیش شما بروم من پیش شما بودم درباره اوتیستو گامزدگی من اگر داروها اشکمچش در کنانن اپیتیتش ویران کنن دیگه دارو نچیتو همین گونه در تجربه شما حالت ها هم میشوند؟ در تجربه ما بسیار خیلی باز اینا دیگر وایکدی میگویند که سیندروم گیپراکتیونسی دفیцита внимания یعنی این بچه ها عقلا سالم سخنرانی میکنن نو خوششون پریشان چهل که میگویم خیلی بچه خیلی مادرشون همون میگوین شوخ گپم گوش نمیکنن سیر حرکت اکن ما آروی پروتکل کلینیکی که کار میکنیم ما با آنها داروهای عصب آرام کننده میدهیم با مادرشون میگویم که چه رفتار کنن با کودکان خون بهتر میشوند اگر تبابت نکنند اساسا این خیلی کودکان بعد 3 سالگی میبرند با ما یکن کودکانی که به وقت در میبرند 6-7 ساله یا که علاقه مکتب رفتگی این حالتی کودکی دیده уже معلم با مادر وای میکند ایراد میگیرن آنها با نزد ما میبرند یعنی که این کودکانی سیر حرکت یا که گیپر اکتیوی خسته با معلم درس دادن به نمیماند خسته در وقتی درس خسته با دیگر بچه ها درس خونی نمیمانند معلمون میگویند که با مکتب‌های خصوصی گرفته تیتان این به ما درس دادن به وای نکداز خلال رسانداز هم به ما آروی پروتکل کلینیکی تبابت میکنیم حالتی کودکان بهتر میشوند. سلامت باشید. همینجا یک نفر معلم نشستن مرحمت معلم ما بسیار میخواستم با شما صحبت کنم بعد یک زنگ تلفنی هست اینجا. خب معلم در صنف شما کودکی با اوتیسم 2 نفر حتی در صنف شما تعلیم و تربیه هم میگیرند. اکنون بسیار میخواستم از آنها یاد کنید خاطررسان کنید و ما گویید که با کدام حالت شما آنها رو قبول کردید چه خیلی قبول کردید امروز چه خیلی هستند. وقتی که من این صنف رو گرفتم من یکتاش نمیدانستم راستی گپ سانی فهمیدیم مادرشان کدی صحبت کردیم اکن با همراهی مادرشان هم لچینی هم وای کدی پیش برفتیم اکن اینها توجه میخواهند خودشان به میخواهند که همه وها و اهمیتیان طلبه هم به وظیفه میتیم موضوع میفهمونم نزدشان رفته با وها نقص در میفهمونم اکو مونده با گروه های بردوام موهای بعد درس های اساسی و حکومتی باشته با علایده کار میکنیم. به فکرم همین والدین همین کس هستند. این کس که متخصص هستند با فرزند خود میدونند چه خیلی کار کردن رو و امروز با موفقیت در مکتب عمومی تحصیل کرده ایستاده است. هرچند در مکتب خصوصی است واقعا تحصیل خود را ادامه داده ایستاده است و در رفتاری و در پیشرفتی و علاقه موفقیت یا پیشروی ها رو شما احساس کرده ایستاده اید. خود شما رو شخصا همچون آموزگار برای اون که در همین صنف درس گفته باشید مثلا آماده کرده است میخواستید که مثلا با این گونه مثلا کودکان کارهایی برای انفرادی بردن بازم از نزدیکتر خوبتر آموزانده شده باشد. من اینترنت کار میفرمام که اینها که خیلی درس ها رو از خود کنند لیکن مناسبتاشون نقص هم صنفا مناسبتاشون نقص هم صنفاشون یاردم هم میکنن لیکن خیلی علایده کده ماندگی نه جدا کده ماندگی نه همشون مناسباتشون نقص. معلم شما چی به فکر شما چی مثلا در مکتب من بسیار میدونم که وقتی در یک صنف همین کودکان ما از آغاز برنامه گفته استادیم که اوتیسم این بیماری نیست وقتی همین کودکان در مکتب ها یا در کودکستان ها تربیت میگیرند یا تحصیل میگیرند تعلیم میگیرند هست یافت میشود والدین ها یا خود دیگر اطرافیان آنهایی که نمیخواهند که در همین صنف همین گونه کودک تعلیم گیرد تربیت گیرد یا اینکه با
ва масалан шумоён намедонам ба сарварони мактаб муовинон як андоза онҳо изҳори норозигӣ ҳам баён мекунанд ки барои чи фарзанди ман бо ин фарзандҳое ки шояд камтар ақибмонӣ доранд таҳсил мекунад. Ин гуна ҳолатҳоро мо мешунавем, мушоҳида мекунем. Дар мактаби шумо чи масалан ҳамин 2 нафар кӯдакро чӣ хел қабул карданд атроф? дар мактаби мо 2 нафар таҳсил мекунанд. ҳангоми таҳсил аз тарафи волидайн ягон шикоят нашуда истодааст. волидайное ки он хонандагоне ки бо ин беморӣ мекун вақте ки бо мо муроҷиат карданд, муаллима омада гуфтанд ки салма мушкили кишидосиям. бо волидайн ҳам суҳбат шудем. волидайне ки мана дар инҷо иштирок мекунанд, ино фаъолтарин волидайн мебошанд ки ҳамроҳ мо кор мекунем, ба муаллима маслиҳатҳо медиҳанд, ҳамроҳ кор мекунем. фарзандҳои онҳо бо ҳам бо дигар хонандагон муносибати дӯстона доранд, бо якдигар ба қавли муаллима мегӯянд ёрдам медиҳанд. дар вақтҳои танаффус онҳо ба ошхона ҳамроҳ гирон мебаранд, бозӣ мекунанд. акун волидайн яъне як кӯдаки муқаррарӣ аст, ягон фарқияте дида намедонистем ки мо ҳамихела фарзанди инҳо бо ин беморӣ беморӣ несту нишонаҳо мавҷуд аст, мо намедонистем. кӯдак аллакай ислоҳ шудааст. ислоҳ шудааст. волидайн аз тарафи волидайн бисёр кор карда шудааст. ман амиро гуфтанӣ ҳастам ки мана муаллима дар инҷо иштирок кунанд. фарзанди худро он кас ҳамихе ба мо вақте ки мо ҳамихе ҳамсӯҳбат шудем, ин он кас ба мо гириям карда ҳамин ҳодисаҳои хислатҳое ки ин фарзандашон фаҳмонданд. мо ба ин волидайн вақте ки дасти ёрии худро дароз намудем ва ҳаракат кардем ки фарзанди он кас худро дар ҷамъияте ки дар он ҷо он кас вай фаъолият мебаранд, мехонанд, худро масалан вай накунанд, танҳо ҳис накунанд. воқеан вай ҳуқуқ дорад. инҷо барномаи таълимӣ, барномаи фарогир аст ки директори муассисаи мо Юсуфҷонов муаллимаро дастгирӣ карда ваъда доданд ки вай таҳсилро вай фарзанди ино дар ҳамин мактаб давом медиҳанд ва ҳаракат мекунанд ки он вай фарзанди ино тарбия ва таълими дурусте ки дар мактабҳои умумӣ аст гиранд. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. ва воқеан ҳам инҷо як ба хулоса омадан мумкин аст ки барои он ки кӯдак ислоҳ шавад дар муассисаҳои томактабӣ ва мактабҳои муассисаҳои ҳамин маориф таълим гирад, тарбия гирад, воқеан ҳам на танҳо бо кӯдак, бо волидайн ҳам корбарӣ кардан мумкин будааст, лозим будааст, шарт ва зарур будааст. ва то он фурсате ки фарзанди худро ба мактаб наовардед, бо ӯ ман боварӣ дорам ки давоми чандин сол шахсан худатон кор кардед. ва ба дигар волидайнҳо чӣ тавсия медиҳед? Когда к нам поступают родители с такими детьми, у них часто такое вот наблюдается, они эмоционально подавлены, потому что вот неправильную информацию до них доводят, то, что аутизм это что-то такое. Вот они начинают плакать, начинают вот грустить сильно, то, что он неизлечимо, как бы, да. Вот этот момент самый важный. Я вот смотрю на ситуацию не как вот специалист, который работающий в этом направлении, но и также как родитель, который тоже имеет такого ребенка. Я им всегда говорю, советую то, что вера и от энтузиазма родителей зависит состояние их ребенка. Я всегда старалась, чтобы он ничем не отставал. Конечно, задачи это первоначально, но есть еще другие услуги, которые ускорят процесс реабилитации ребенка. И какие? Да. Мой сын также ходил, будучи я сама специалистом в этом направлении, мой сын ходил тоже другим специалистам и нашим коллегам также, и получил услуги томатис-терапии и микрополяризации. Он ходил в музыкальную школу, он до сих пор ходит, занимается музыкой, он занимается спортом в плавании направлении. Вот, то есть ключевой момент тут что? Не только одно вот занятие с детьми, но и комплексная терапия поможет ребенку ускорить процесс реабилитации. Но это все в сторону, если вера мамы устойчива. бовар кунед ва бо фарзанди худ воқеан ҳама ҷониба, ҳама тарафа кор кунед. ман мефаҳмам ин кори осон нест, кори сангин аст, лекин аз шумо сабр, таҳаммул ва бовариву пешравӣ танҳо ба пеш рафтанро тақозо мекунад, талаб мекунад. дуруст. инҷо як нафар волидайн, ман пеш аз ҳамин таҳияи ҳамин барнома
ба сомонаи иҷтимоии фейсбук ворид шудам ва дидам ки онҷо як нафар волидайн андешаи худро нисбати фарзандаш навиштааст ки он чизе ки мо имрӯз дар барнома гуфта истодаем. ҳозир тамос мегирем тавассути телефон ва он кас аз мушкилоти худ дар ҳамин тарбияи фарзандашон ба мо мегӯянд ва ман аз шумо хоҳиш мекунам ки ба он кас машварат ё худ маслиҳати худро дода бошед. алло, салом алейкум. мо пеш аз таҳияи ҳамин барномаи печтоби замон бо шумо суҳбат доштем. Ман Муҳаббат Муродова ҳастам. Инҷо барномаи мо ҷараён дорад, сабт шуда истодааст ва мутахассисон дар барномаи мо иштирок мекунанд. Шумо метавонед хуб аз мушкилоти худ ба онҳо ёдовар шавед ва ман боварӣ дорам ки ягон машварат ё маслиҳати хуб ҳам мегиред. Мешунавед. Шумо омода ҳастед? бале, ассалому алейкум. Ман мехостам дуи фарзанди худам аввалан ба ҳамчун модар маслиҳат гирам. Фарзанди ман 5 сола чикарча сабукча ҳам мераводу, лекин хислатҳои намедонам чӣ фаҳмонам. Яграви тамоман ягра ҳамеша мехоҳад ки аввал сухани ӯ пеш истад. Аслан мухтади баҳтарин аст, анонимаст. Баъд ҳамин сурҳаракати ҷаҳидан ҳангоми сурах хӯрдан ҳам дар як ҷо ҳамин ором нишаста суракашро хӯрда наметавонад. Сурҳаракат аз ин сӯ ба ин сӯ давидан, хандаҳои баланди бензиб, масалан тракторҳои монасбобаш бисёрат. Ҳамин ба сабшиноса муроҷиат кардем. вақте ки рафтем онҳо хостан диданд аз назар гузаронанд, онҷо ҳам рафтори номаъқули худро нишон дод. ман ҳатто мехоҳам хостам бо анҳои нарм низ бо насиҳат карда фаҳмонам. умуман фаҳмидани сухан кардан, гӯш кардан ҳам намехоҳад. با اینکه آموزاندن می‌خواهم یا شعر مثلا همراه کنیم می‌گویم و یا رسم تشریح می‌شویم، خودش را آواره می‌کند به هر گونه دیگر که تماما خیالش پریشان. من حتی با معلمانش و بکچه مراجعه کرده بودم که بونو در بکچه بود دفعه مناسبتش خیلی باشم و آنقدر سمتی وقتی که مشغولیت می‌گذارم. اما من با فکر خیال خودش بندم که جا خیالش پریشان است. وقتش رفتن می‌کشد می‌گن خود به خود صحبت میکنم و در کنج نشسته بازی میکنم. اما این زمانی بعد این تماما دست روش نکردن او مرا خیلی سخر میکنم. تماما دست نمیگیرم. وقتی من ایرکنی که من اول فرار کردم که به خوردیم شاید رشتر بسته جاست پروانی خوردی، چونکه اهمیت علاقه به تقسیم میشه است و باید که خوردی بسیار اهمیت میدونید. شاید به همین باشد زمینه بهتر شد که بهتر وقتی به اهمیت میدیم با سخنان فهمیدنی میشون بهتر ایرکن میشود تماما. خوراکشان چیزی میخورن؟ خوراکشان خوراکی هارزه‌ای که همین اویلگه چی خوراک میکنیم همیشه خوراکی درست سردم میکنیم خمیت که فقط باشد سوال همین چیزایی زیر بانده خوشخور. رفتارشان چیه؟ رفتار با گفته رسول چه میگن خاراکتر دیم که بعد ما خود به خود مثلا نرم میشود. باز ایبوره خالقی است دیوانه با کاری خود هوشیار میگن دکتر کدام حالا با کی چه مناسبت شدن رو خوب میدونم. چند ساله و یا؟ 5 ساله. رفتارشان 3 ساله باید نمی؟ نه. 3 ساله باید نه جهتی شوخی و جهتی یادگیری و یکم درجه نیست. نامشان گرید ها میگمی؟ یک بار نه. سه مرتبه فریاد میکنید، یک دو سه بار من کتابم تکرار میکنید، آخرش نمیشه یه صبر میگذارم. یگان دستشان کدی یگان چیز میکنم؟ شادی کنن اگر؟ خورسندشان اکرام میکنم، خورسند باشد. چیزی دستشان کدی میکنن؟ قرصک میزند میوچه. یعنی دست بالا میگردن که دکونه و میکنند، این خورسندشانی حالت میکند. او را ندسته بچه یک بار وقت یافته مرکز موبا میبیارید بچتونه. همون جنده صحبت میکنیم. 12 میکرایون کلینیک سیناپس 3 етаж. مرکز нейрореабилитация. Кабинет 1. کابینت عبدالله‌وه. بید ما از ساعتی 7 تا ساعتی 7 کار میکنیم.
خوب رحمتی فقط منا با من دختر کتی گاف زنان کنید. خب تشکر مادری عزیز. حاضر باز اینجا دو نفری دیگر باز متخصصان هستند و شما میتونید با آنها هم صحبت کنید یا سوال و جواب باشد. مرحمت. Ассаламу алайкум. Ассаламу алейкум алима. мо ҳозир камакак дар бори ҳолати кӯдактон чӣ инҷо маълумот гирифтем аз шумо. мо дар ташкилоти ҷамъиятии манбаи меҳр кор мекунем. бевосита бо кӯдакони имконатшон маҳдуд дошта, албатта ҳар хел намуди кӯдакҳо бо ҳар хел намуди ташхисҳо ба мо муроҷиат мекунанд. лекин баъзе ҳолат ҳам кӯдакҳое ҳастанд ки ҳам ба кӯдакистонҳои умумӣ мераванд ва барои гирифтани машғулиятҳои алоҳида, машғулиятҳои инфиродӣ ба маркази мо ҳам муроҷиат мекунанд ки бевосита дар ин ҷо кормандони мо ба ҳамун қобилияти кӯдак нигоҳ карда машғулият мегузаронад. хеле ки ҳозир маълима шумо тавсия доданд ки як бор назди маълимаҳо муроҷиат мекунед. агар мана вақт дошта бошед барои гирифтани машғулият, шумо метавонед ба ташкилоти ҷамъиятии манбаи меҳр дар микроноҳияи 20 дар бинои кӯдакистони рақами 26 мо дар ҳамон ҷо фаъолият мебарем. марҳамат духтури бемориҳои асаби бачагона, шумо ин аз чӣ бемори шумо нест ин кӯдак? Ассалом модари азиз. Ман аз шумо пурсидане ки кӯдакатон чандум ҳомила дорӣ? Якум ҳомила дорем. Чанд дар бори ҳамон фарзанди чанд кило таваллуд шудааст? 2 килои 300. ин ба кӯдакатон ношуд, яъне ки неданошунист мегӯем дараҷаи якум. баъд кӯдакатон ба ногаҳ ҳолати ташаннуҷӣ, яъне сударгӣ шудагиме? сударгӣ аз хурдиш ба ҳамун ҳамсолонаш мувофиқ будме? ягон соати ҷиҳатҳои аз ақл кам шуда ва ҳуш нест. ягон шо бача надарод дуно буд мекунад, забонҳои русскӣ гап мезанад, зай мекунад. ҳамин яграгию шӯх мекунад. бачаи халқи ва шӯхи гавлодаро гап мезанад бачатон? гап мезанад. хуб, вақте ки шумо муроҷиат мекунед ба чашматон нигоҳ карда гап мезанадме? кушаш парешон. шумо ягон кор фармоед мекунад, мисол равои бакала биёр ё чумчаи биёр гӯед мекунадме? такрор ба такрор. такрор ба такрор. хуб, шумо ба асабшинос муроҷиат кардагӣ будедме? рафтем, мерафтем, як ҳафта шуд тавсияҳошона гирифтем ва ё гуфтанд ки гапаша рағма мекунед, ҳамин телефону телевизор дур мекунед. агар ҳозир гӯшта нагирад, то вақти мактаб равиша боз бахтар мешад. акун ҳамин ки аввал дар инҷо мутахассисон гуфтанд, аввал ташхиси муайян кардан лозим, яъне ки диагноза точно карда, сони табобат вай дуруст мешад, мувофиқи таб мешад. барои ҳамин чихеле ки мана дар инҷо муаллима аз центри синапс гуфтанд, як бор ба онҳо низ муроҷиат кунед, яъне ки онҳо як бор кӯдакатон ба ҳамин гурӯҳи аутисто дохил мешад ё не муайян кунанд. агар ки ба он гурӯҳ дохил намешад, баъд бо асабшинос табобата давом медиҳед, нағз мешад кӯдакатон. ихе бачаҳо бисёр. хуб модари азиз, ташаккур. ман фикр мекунам ки ин маслиҳатро шумо албатта шунидед. интихобаш албатта аз худи шумо аст. инҷо мутахассисон ҳам аз маркази хуб дар микроноҳияи 12 ҷойгир буда дар бинои маркази синапс ва ҳам аз кӯдакистони рақами 26 ташкилоти манбаи меҳр, он ду ташкилоте ки махсусан бо ҳамин гуна кӯдакони гиперактивӣ ва аз ҷумла аутизм онҳо сару кор мегиранд. аввал мебинанд, ташхис мекунанд, баъд боз хуб идома медиҳед ислоҳи ҳамин кӯдакро. вагарна инҷо духтури асабшинос ҳам пешниҳоди худро гуфтанд. ман ба шумо муваффақият мехоҳам, ҳаргиз роҳафтода нашавед. инҷо модарон бисёр ҳастанд ки мисли шумо аз ҳамин ҳолати кӯдаки худ инҷо ёдовар шуда ба мо гуфта истоданд ва ман умедвор ҳастам ва албатта боварӣ дорам ки роҳи ҳалли масъала ҳаст.
лабай ҳамин давоми барномаҳо донистан мехостам ки агар бо ҳамин гуна кӯдакон сарукор барем кушодашо рафтанаша мумкин бошад албатта инҷо ҳама баробар сар бо ишораи сар тасдиқ мекунанд ки ҳа дуруст мешавад нағз мешавад ва ҳарчи пештар шумо пеши корро гиред сари вақт муроҷиат кунед албатта нақз шуда меравад кӯдаки шумо дуруст саломат бошед ман як чиз мегуфтагӣ будам мо моҳи ноябрянда ташкилоти ҷамъиятӣ ки шудем мактаби модарон чашмаи модар барои чӣ барои он ки ҳамин гуна бачаҳо камтар шавад гуфта якоим синфа мо занҳое ки модар шудан мехоҳанд яъне ҳомиладор не танҳо як қадами аввал дар нақша ҳаст ҳамунҷанда мо уже вайҳо ба ёд метим пеш аз ҳомиладор шудан чӣ кор кардан дар кор дуюм синф ҳомиладор мебиён якум мо то нуҳум мо дуюм синф мехонанд и мо ҳамин се маҳагӣ кара модаро ба ёд метим чӣ гуна кардан дар кор ки ҳамин бача нағз ин дунё ба рӯяд мо тайёр мекунем яъне ҳанӯз аз батни модар будани кӯдак кор мекунед ҳамин аз чормаҳагиш бачаро бояд ки тарбия кардан дар кор аз чӣ хел кара модар тарбия мекунад овой ишкумонда мегӯянд ҳамин хел чӣ хел тарбия кардан мо ёд медиҳем сеюм синф модарон уже мебиён бача дастанда аз 40 рӯзагӣ мебиён мо уже ёд медиҳем чӣ хел массаж кардан дар кор чӣ хел вай бачачакти кор кардан дар кор кадом вақт ба вай чизе карданаш дар кор то 3 солагиша мебарем 4 синф тайёрӣ ба мактаб аз 3 солагӣ бача бояд ки мактабба тайёр кунад модар ҳички не модар бояд ки тайёр кунад и 5 синфанда монда мехонанд модарое ки бачаҳое ки ҳамин хел аз дига бачаҳо дига гуна меистанд ман ҳамин хел ташкилоти ҷамъиятӣ аз бас ки мо ҳар чиз мехарем ҳамун ташкилот ба камакак веша метияну сумаша метияну бо як ҳафта ба 2 бор модаро мактаб хонӣ ба мебиён ҳамунҷанда гинеколог детский врач психолого ҳама мо ёд метиҳем чӣ хел гуна ҳамун бачаро нағз тарбия каранд бисёр хуб ташаккур саломат бошед хуб дар вақте бо ҳамин кӯдакон кор мекунед чӣ хел мушкилиҳоро эҳсос мекунед шумо асосан ҳангоми бо ин хел кӯдакҳо кор кардан мана чунин ки муаллима гуфтанд ин аҳамият пайдо намудани контакт мегӯяд ку бо кӯдак ҳамин ба душворӣ робита бо кӯдак камтар душворӣ пайдо мешавад дар аввалҳо аммо вақте ки мо кӯдакро ябо месанҷем баъд баҳогузорӣ мекунем баъд меомӯзем ки бо вай кӯдак бо чӣ роҳ кор кардан мумкин ба вай чӣ маъқул ҳаминро ёфта ин бо воситаи бозӣ бо воситаи он ашёҳое ки ӯ дӯст медорад бо воситаи он маводҳое ки ба вай маъқул ҳаминро интихоб карда аввал мо ба боварии кӯдак медароем баъд оҳиста оҳиста барои беҳтар шудани ҳолаташ барои ором шуданаш барои як чизро омӯхтанаш мо аллакай кор мекунем баъди баҳодӣ кардани кӯдак мо мақсадгузорӣ мекунем мана сони баъд аз мақсадгузорӣ мо аз рӯи нақша оҳиста оҳиста бо вай кор мекунем худово шукр ки мо аз ташкилоти ҷамъияти манбаи мер мана кӯдакон барои муассисаҳои то мактабӣ равона шуда истоданд рафта истоданд мо барои ҳамин бисёр хурсанд мана модарое ҳам инҷо нишастиянд мана модар нишастиянд дар инҷо худово шукр ки кӯдакино аллакай мактаби умумӣ рафт бигзор худашон гӯянд майла шаминро марҳамат
фарзанди шумо чӣ хел буд? Чӣ хел шуд? نه فرزند من خیلی شوخ بود سیر حرکت بود писарча ё духтарча? پسرچم بود чанд сола? аз чанд солагиаш шумо хуб мушоҳида кардед ки вай хеле 5 سالگیش می گپ گوش نمیکرد یک جوش نمیشست و می جیغ زنم گپ زنم نگاه نمیکرد اهمیت نمیداد از خدا شکر می تشکیلات منبع مهر بردم 1 سال بردم بهتر شد می آدم که وقتش نمیشد وای شد از خدا شکر مکتب رفت شد 1 صنف خودش رفت می بیاد گپ میزند بهتر شد ҳамин атроф чӣ хел муҳокима мекард шуморо мешунидед маслан ҳамсояхешута вақте ҳамин ҳолати кӯдаки шуморо медиданд ба шумо эрод мегирифтанд ки ту фарзандатро тарбия карда натавониста истодаи гӯям ё худатон шарм мекардед шарм мегам аз ба ҷамъият баровардан نه کوچه برانم نمیستاده میگریخت وقتیم نمیگشت میگریخت گپ نمیزد میخیشته بار سلام کنن نمیکرد دست دراز نمیکرد سلام نمیکرد نگاه نمیکرد آدم میگریخت نه خدا بشکر حاضر و کوچه میبرارد بازی میکنه قدی بچه ها یعنی به جمعیت وارد شدن خدا بشکر بسیار خوب مرحمت من به مردم شریفی تاجیکستان مراجعت کردنی هستم که 50% مردم البته از این اوتیسم الکای واقف هستند آگاه هستند الکای کاربری میکنند لیکن متاسفانه 50% مردم ما مثلا چخیلی که مادر در اینجا قید کردن درست قبول نمیکنند مثلا این اوتیسم در تربیه نیست این الکای این از دستی مادر یا پدر یا در دستی خوشتامانی وای نیست این الکای از خودش همین خیل شدگی بسیاری وقت با اتوبوس ها یا اینکه مارشروتکا ها سوار میشوند یعنی مردم بسیار قبول نمیکنند نقص که من بسیار همین مادرها که دی صحبت میکنم آنها حتی میگویند که من شرم میکنم که وارد شوم همین مردم به من یک نگاه یک نظر میکنن یا اینکه یا تربیتی نمی بچتونه گفته یک دغلانه مناسبت میکنن من میخواستم که مردم به جایی که همین دغلانه مناسبت کردن بیایی تو همین دستگیری کنتون که یک خودش مادر الکه یک دلش نیمته دل شکسته است که برعکس مثلا خیلی اقلا خیلی فایده نرسانیم هم که اقلا زیانی خود را نرسانیم تشکر سلامت باشید درست فرزندی شما هم و همین تشکیلات آمد چند مدت بود در اونجا فرزندی من رنگ همه کودکان سالم هست بازی میکنن میدود که چون خیلی که اینا میگوین که اهمیت نمیداد پیش من امی 1.5 سالگیش فهمیدم که من فریاد کنم نگاه نمیکند و گپ میزند؟ نه گپ نمیزند اهمیت نداد بعد خیلی نیروپاتولوگ ببردیم دارو نویستن وای کردن تا 2 سالگیش طبابت کردم بعد دوشنبه بردم اونجا دیدن گفتن که پسرتون اوتیزمش خودش چی من نمیدونم حیران شدم که اوتیزمش چی باشد گفته خیلی اونجا به کمتر لیچینی گرفتم آوردم تعیین کردن که سپیسیالنی همه خیلی وهم میشد کودکستان که همین با همین گونه کودکان کار میکنن گفته خیلی آمدم من به این مهره یافتم کافته یافتم اینهایه خدا به شکر من حاضر کما 4 سالسی می شود که من پسرچم رو به همین منبع مهر میبیارم خدا به شکر حاضر آنچه بهتر حاضر سلام گوید دست دراز میکند پیش نگاه فریاد کنید نگاه نمیکرد حاضر نامش رو گرید نگاه میکند آنچه گپ فهمیده ایستاده است خیلی آواز برآورداست کمتر خیلی میگوید و الکه حاضر 4 ساله است 5 ساله پسرچم 5 ساله اکنون به دیگر مادران چه توصیه میدید امروز نگاه کنید که اکثریت مادران از همین حالتی که فرزند شما اثر گذرانده ایستاده است از اون شکایت میکنند حاضر همون با تلفن والدین گپ زدن
من به همونو میگفتیم که پسرچی من رنگ همونو همه خیل اهمیت نمیتید گفتی من نمیکنم گفتی خودش میخواد کدن قرصاق میزند توب میخورد همه خیل زیق میکند بسیار منم رنگ همونو دقت میشم نه خدا بشکر حوزی آنچه بهتر فرزندم شیشتا خوراکتا خورگم شیشتا خوراک میخورد جوش به پیش من وای نمیشیشت گیردی وای خوراکش میخوروندم حوزی خدا بشکر آنچه بهتر رحمت به من به مهر به معلمش ریحانه خان آنچه یاردم دادم به ما سلامت باشید تشکر اگر پیشنهاد باشد مرحمت میشنویم تعلیم و تربیه فرزند تنها این عهده وظیفه مادر نی من میخواستم که همین بعضی پدرها از پشت فرزندش با همین اویلش یک مناسبت ها حتی که جدا شوی اویله ها شده است من میخواستم که همین در یک جایی که یک اویله هست نه فقط این پرابلم معما یک مادر نی این بلکه پرابلم جمعیت مردم یک وقتی که یک اویله یک یچه‌ای که یک دولت حساب میشود این باید هم پدران هم خشتمان هم مادر همه کس سرجمانه به این پرابلمی که بین جمعیت ما پیدا گردیده است بهتر میشد که همه کس سرجمانه یا یک گریبان سر برآورده مبارزه بریم و با یک نتیجه های نظر است نویل کردیم. بله تشکر سلامت باشید. کی باز چه پیشنهاد دارد مرحمت؟ من چون که این والدین گفتن یکم وظیفه جامعه این دستگیری نمودن مادر برای همین در تشکیلات ما تشکیلات جمعیتی منبع میر باز یک رویه کار ما همین است که گروهی مادران تشکیل میکنیم و مادران مثلا بین هم با همین از تجربه های خود به یکدیگر من گفته اونها از یکدیگر با یک چیزی نو می آموزند برای همین دستگیری مادر این یکمین درجه من چون که این والدین گفتن تنها کردن مادرانی که کودکانی کمتر دیگر خیل دارن این هر خیل مثلا تشخیص این فلج معاینه سر سندروم داون این بگذار چه خیل تشخیص نباشد هم کمتر دیگر خیل آنها فقط یکی اما برای آنها وای فرزند برای همین فرزند برای همه بسیار عزیز تنها معلومات کردن این خیل والدین ها این بسیار кори безип. Саламат бошед, Фахмат, ташаккур. Пожалуйста, что бы вы хотели предложить, чтобы вот дети с аутизмом вот чуть-чуть хотя бы скорректировались? Ну, в первую очередь я, конечно, хотела бы родителям сказать о том, чтобы они приняли этот факт, что у ребенка есть аутизм. Это в первую очередь принятие, потому что в нашем обществе принято скрывать этот факт. И они, ничего не предпринимая, думают, что ребенок сам по себе исправится. Да, вырастет, исправится. Да, вырастет, исправится, все обойдется. Ведь он физически здоров, физически этого не видно. Но по поведению, конечно, это все заметно. Да. И они, скрывая этот факт, они не хотят принять такого ребенка. Поэтому в первую очередь принять этот факт, во-вторых, принять решение к действию, найти или группы самопомощи, или же обратиться к нужным специалистам, найти такие места, где проводится коррекционная работа с такими детьми. Спасибо. Пожалуйста. Я хочу присоединяться к слову моей коллеги и хочу добавить то, что правильное донесение информации дает хорошие плоды и также обществу, и также родителям. И вообще отличаться от других это неплохо. Просто как на это смотреть? Если посмотреть так, с точки зрения родителя, конечно, неудобно, с точки зрения общества еще хуже. Поэтому нужно распространять правильную информацию об отличии ребенка. Понятно. Такие моменты очень важные. مراجعت میکردم که سری وقت بی‌پروا نباشن. بی‌پروا نبوده
خیلی که معلومه و قید کردن بی‌پروا نبوده، همین خیلی تشکیلات رو مراجعت کرده پیشگیری کنن. سلام باشید. مرحمت. پیشنهاد و خلاصه از برنامه امروز بچه‌های خود به وقت як نگاه کردن در کار. تو 3 ساله بچه به نه زیرک نگاه کردن در کار. این شرم نداشته نزد ما بیاریدون بچه. و دوره همین حامله‌داری از همه مرحله به نهایت حساس و مهم در حیات هر یک مادر است، زن است و همین دوره رو برای چخل گذراندن شما چخل توصیه میدید تا که واقعا هم یک کودک سالم، اینجا گفتند که مکتب است، یک مکتب خوب تشکیل کردن. حاضر در بین حامله‌داران بسیار کم خونی، بیماری کم خونی بسیار می باشد. برای آن که شرایطی که زن‌های حامله‌دار زندگی میکنند نه همه وقت حاضر با خوراکای و ها، یعنی که نه همه با غذای سالم تامین می باشند. برای همین ما حرکت کرده به همین زن‌های حامله‌دار، یعنی که پیش از پیشگیری کمخونی برای معالجه کمخونی آنها هر نمودی حفارات استعمال تعیینات میکنیم که آنها باید استعمال نماید، چون که کمخونی در وقت حامله‌داری و چنانه که میگن در بطن مادر که کودک وای شده است افزایش شده است، یعنی در معنی سری آن کودک هوا نمیرد. برای همین هم هر یک مثال کمخونی که ما طبابت میکنیم به سالمی کودک این تاثیر میرساند. و از همین سبب موافق ما پروتکل زن حامله‌دار باید در دوام همین حامله‌داریش حب‌های داروهای برای پیشگیری کمخونی را استعمال نماید. این چنین ریجی کاری چکل که گفتم اساساً سیر و گشت در هوای تازه باید شود. شرایط عائلوی باید که به زن یعنی موافق کرده شود، فراهم شود. این چنین بیماری‌هایی که همردیف می باشند باید که در همین حامله‌داری هاشون اساساً طبابت کردنشان در حامله‌دارشان که برای که حامله‌داری آنها یگان بیماری به فرزند آنها نگذارد. آرزو نشود. تشکر. سلامت باشید. مرحمت. گفتنیم که همین در نشانهای اول مادران در همین تا یک سالگی کودک مشاهده کردن ممکن، یعنی که کودک وقتی که میبینن که یک ساله کودک سخن نمیکند این بونگ خطر است. وقتی که میبینن که 6 ماه کودک وقتی کودک سالی مادر خود را شناخته البته به مادر خود مایل میکند، گریه میکند، میکوبد. لیکن کودکانی که اوتیسم همین نشانه ها هست آنها به مادر خود مایل نمیکنند، یعنی مادر خود را از دیگران فرق نمیکنند. من این را از چه میگم؟ من یک همسایه داشتم چندین سال آنها همچون سستی نطق طبابت میگرفتن چندین سال، لیکن من از خوردیش همونه می آوردن من مثال уколош баъзе мекардам ҳамихе кӯдак буд ки 4 маҳ 5 маҳ вақте ки ман ҳамон уголе ки сахт дар мекардам витаминҳо гирияш набуд вай кӯдака ба гиду атроф аҳамияташ набуд, модарашро 4 маҳа буд намешинохт. ҳамин нишонаҳоям модарон пайхас кунанд беҳтар то 1 солагӣ, мисол бисёртар хеле ки муаллима гуфтанд баъди 1-2 солагӣ явно признакош маълум мешавад, лекин ҳамиҳоям агар нишонаҳоша бинанд то 1 солагия ин аллакай бонги хатар хеле ки мегӯянд чиқадар барвақт табобат кунанд ҳамон ин кӯдакон ба мактабаи умумии донишгоҳҳо худа вай ба ҳамчун ваи солим вай мешаванд, чунки аз инҳо бисёр актёрҳои бақувват баромадаги бисёр ҳастанд дар байни аутистон. пешниҳоди мо ин буд ки аз солҳои пештар агар мо нигоҳ кунем, агар 5 сол оқибтар агар нигоҳ кунем, ақибтар нигоҳ кунем, модарон ё ин ки оилаҳое ки кӯдаки имконатшон маҳдуд доранд, онҳо шарм медоштанд ки фарзандонашонро берун бароранд. аз ҳамон солҳо агар нигоҳ кунем, ҳамин солҳо камтар ҳамин чиз кам шудагӣ, яъне ки шарм доштан, яъне ки дар оила чӣ хеле ки ҳаст кӯдак худи оила қабул карда тавонистост ва ба ҷомеа ҳамроҳ кардан бо худашонам кӯшиш кардосиянд. ноқи худро фаъол гирифтанд. дуруст. лекин ҳоло ҳам ҳастанд оилаҳое ки қабул карда наметавонанд. лекин аз чӣ хеле ки гуфтем аз 5 сол пештар ҳозир ҳама оилаҳо фаъол шудагӣ, модарон бисёр фаъол ҳастанд, падарон ҳам фаъол ҳастанд, барои он ки пештар солҳо фақат худи модар
ҳар куҷо мебурд худи модар буд, лекин айни ҳол ҳозир мо фаъолии падаронро ҳам мебинем, дастгирии модаркалону бобоҳое мебинем ки дар ҳамон оила дастгирӣ карда истодаанд ва ҳаминро пешниҳод кардани ҳастам ки он оилаҳое ки ҳамин хел кӯдакони имконшон маҳдуд дошта доранд ё ин ки ҳамин хел чхеле ки мо гуфтем кӯдаконе ки аутизм дошта бошанд, аз ин метавонанд ба ҳамон он ташкилотҳое ки бевосита барои ҳамин кӯдакон хизматрасониро омода намудаанд, аз ин хизматрасониҳо баҳраманд гарданд. як бора рақами телефони хуб тамоси худро гӯед то ки тамошобин он нафаре ки муаммо дорад ба бевосита ба худи шумо рақами телефони ташкилоти ҷамъияти манбаи мер 92 732 19 58. ташаккур. аз они шумо чи телефон барои иртибот? Телефони маркази нейрореабилитация 92 792 31. саломат бошед. ташаккур. хуб масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ниҳоят азим аст. инро қонун низ муайян кардааст. ҳарчанд кори мушкилу сангин аст, волидайнро мебояд ба рушду инкишофи кӯдак, ҳолати рӯҳиву равонии вай низ аҳамияти ҷиддӣ диҳад. ҳар як амалу ҳаракате ки аз ҷониби кӯдаки шумо иҷро мешавад, шуморо ба ташвишу шубҳа меандозад, бояд бо машварати мутахассис ислоҳ шавад, вагарна оқибати бепарвогӣ пушаймонӣ аст. барои иштирокатон дар ин барнома ман сипос мегӯям. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.